арз медорем ба кулли тамошобинони кунҷкоби телевизиони Баҳористон. Ман робот профессор боз бо ҷамъ овардани якчанд саволҳои аҷиб барномаи бо ҳама ёбемро пешниҳодатон медорам. иштирокчиёни навбатии барномаи мо Далер Мамаҷонов ва Зайнабхон Ҳамидиён мебошанд. Далер хонандаи синфи 5 мактаби 8 буда ба математика шавқи зиёд дорад ва варзиши футболро дӯст медорад. Зайнабхон бошад дар мактаби рақами 10 таҳсил мекунаду ба фани англисӣ ва ҳамчунин математика шавқи зиёд дошта баскетболро дӯст медорад. Далер ва Зайнабхон, мо шуморо ба барномаи бо ҳама ёбем хушомадед мегӯем. Ташаккур. чуноне ки ба бинандагон ва ба шумо маълум аст, барномаи бо ҳама ёбем аз 3 шарт иборат аст. шумо ба ҳар се ин шартҳо омодаед? Бале. агар ин тавр бошад, пас бо диққат бошед. шурӯъ мекунем ба шарти аввали барномаи бо ҳама ёбем. дар шарти аввал ман ба шумо 4 савол медиҳам ки ҳар яки онҳо дорои 3 вариант мебошанд ва шумо бояд аз байни вариантҳо ҷавоби дурустро интихоб намуда ба ман пешниҳод намоед. шумо омодаед? Бале. ин тавр бошад, бо диққат бошед. саволи аввал чунин аст: кадоме аз ин ҷонварон ба хоби зимистона намеравад? А. хирс, Б. санҷоб, В. хорпушт. робот профессор, як маротиба дигар саволро такрор мекардед? бори дигар саволро такрор мекунам. кадоме аз ин ҷонварон ба хоби зимистона намеравад? А. хирс, Б. санҷоб, В. хорпушт. робот профессор, мо ба саволи шумо ҷавоб гардонда метавонем. беҳтарин, ман фикри шуморо гӯш мекунам. мо варианти Б-ро интихоб кардем, яъне санҷоб. шумо барои чӣ ба ин ақида омадед? зеро хирс дар зимистон ба хоби зимистона меравад, вале санҷоб на. хуб, Далер, ту чӣ фикр мекунӣ? ба ақидаи ту аз байни хирс, санҷоб ва хорпушт кадоми онҳо ба хоби зимистона намеравад? Санҷоб. магар хорпушт дар зимистон хоб меравад? Бале. шумо бора инро дидаед? На. Не. яъне шумо чунин мешуморед ки санҷоб ба хоби зимистона намеравад, ҳамин тавр? Бале. ин тавр бошад, агар шумо ба худ боварӣ дошта бошед, пас марҳамат карда ба ман гӯед ки ҷавоби пешниҳод кардаатонро ба чанд хол баҳогузорӣ мекунед? мо ҷавоби худро ба 5 хол баҳогузорӣ менамоем. яъне он қадар боварӣ надоред, ҳамин тавр? На. Бале. Далер, ту низ ба 5 хол баҳогузорӣ мекунӣ? Бале. агар ин тавр бошад, мегузарем ба ҷавоби дуруст. санҷоб аз қабили он ҷонваронест ки ба хоби зимистона намеравад. барои оне ки танҳо як санҷоб зимистонро паси сар кунад, тақрибан 3000 чормағз лозим меояд. аслан ин ҷонварон дар танҳои умр ба сар мебаранд, аммо барои гузаронидани зимистон дар як лона аз 3 то 6 санҷоб ҷамъ мешаванд. санҷоб аз ҳама бештар субҳгоҳон ва шомгоҳон фаъол аст, аммо айёми хунукиҳои барзиёд метавонад чандин рӯзҳо лонаашро тарк насозад. ин ҷонвар ба хоби зимистона ҳеҷ гоҳ намеравад. як санҷоби модина дар як сол метавонад 3 маротиба аз 2 то 11 насл гузорад. инчунин хусусияти дигари аҷиби ин ҷонварон зиракиашон мебошад. онҳо ба қатори 10 гунаи боҳуштарин ҷонварони олам дохил мешаванд. офарин, ҷавоби шумо комилан дуруст аст ва ҳамин тавр шумо соҳиби 5 хол гардидед. беҳтарин, Далер ва Зайнабхон, мо шуморо табрик мекунем. шумо соҳиби 5 хол гардидед ва ҳамин тариқ мегузарем ба саволи дуюми шарти аввали барномаи бо ҳам меёбем. одами калонсол чандто дандон бояд дошта бошад? А. 32, Б. 28, В. 34. робот профессор, мо ба саволи шумо ҷавоб гардонда метавонем. офарин, шумо он қадар зиёд фикр накардед ва аллакай метавонед ки ҷавоби худро ба мо пешниҳод кунед. ман ҷавоби шуморо гӯш мекунам. мо варианти А-ро интихоб кардем, яъне 32 дандон. одами калонсол 32 дандон дорад. барои чӣ шумо ба чунин ақида омадед? зеро ки ба мо падару модарамон гуфта буданд. ба андешаи шумо чаро инсон наметавонад ки 34 дандон дошта бошад?
зеро дандонҳои одамони калонанд ва аз одамони хурдсол, кӯдакони хурдсол хурдтаранд ва барои ҳамин одамони калон наметавонанд ки 34 дандон дошта бошанд. яъне шумо аз миёни вариантҳо ҳамонро интихоб кардед ки ба ақидаи шумо дуруст аст. яке 28, дигаре 34. 34 зиёди бад аст, 28 бошад ками бад. яъне шумо ба чунин ақида омадед ки варианти 32-ро. шумо ҷавоби худро ба чанд хол баҳогузорӣ мекунед? мо ҷавоби худро ба 10 хол баҳогузорӣ менамоем. яъне бо боварӣ ҳамин тавр? Бале. бо диққат бошед, ҷавобро мехонам. одатан одами калонсол то 32 дандон дошта метавонад. ду навъи дандонҳо, дандонҳои ширӣ ва дандонҳои доимӣ фарқ карда мешаванд. дандонҳои ширӣ дандонҳои муваққатии инсон ба шумор рафта одатан то синни 3 солагӣ инкишоф меёбанд ва шумораи онҳо дар даҳони кӯдак то 20 буда метавонад. дар синни аз 6 то 13 солагӣ ин дандонҳо оҳиста оҳиста афтида ҷои онҳоро дандонҳои доимӣ мегиранд. аммо бо мурури замон дар байни дандонҳои доимӣ низ дандонҳое инкишоф меёбанд ки чунин ҳолат ҳолати муқаррарӣ ба ҳисоб меравад. ин дандонҳоро ба истилоҳ дандонҳои ақл меноманд. офарин, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. бо ҷавоб додан ба ин савол шумо соҳиби 15 хол гардидед ва мо мегузарем ба саволи сеюм. барои чӣ оби баҳр кабуд вонамуд мегардад? а. бо таъсири обсабзҳо, б. бо таъсири қаъри об, в. об осмонро инъикос мекунад. мо ба саволи шумо ҷавоб гардонида метавонем. марҳамат. варианти в. яъне ба ақидаи шумо об осмонро инъикос мекунад? бале, зеро ки об ранг надорад ва вақте ки рӯшноиҳои осмон ва офтоб ба об мерасад мо фикр мекунем ки об кабут аст, вале об ранг надорад. далер, чуноне ки мо медонем дар об обсабзҳо зиёданд. шумо фикр намекунед ки таъсири ранги об аз обсабзҳо бошад? Не. ту чӣ? Не. ин тавр бошад ба ман бигӯед ки ҷавоби худро ба чанд хол баҳогузорӣ мекунед? мо ҷавоби худро ба 10 хол баҳогузорӣ менамоем. яъне боз бо боварӣ ҳамин тавр? бале. зайнабхон ва далер, агар ҷавоби пешниҳод намудаи шумо нодуруст бошад, пас мо аз холҳои гирифтаи шумо 10 холро кам мекунем. розиед? бале, зеро ки шартҳои барномаи бо ҳам меёбем идома дорад ва мо кӯшиш мекунем ки соҳиби холҳои зиёд гардем. аз ин ҷо бармеояд ки шумо бо теории ҷиддӣ ба барномаи мо ҳозир шудед ва мо ба шумо аҳсан мегӯем. бо диққат бошед. аз қадимулайём барои инсон аҷиб буд ки об чӣ гуна ранг дошта бошад. дар асри 19 олими шветсарӣ форел асбоби махсусеро ихтироъ намуд ки тавассути он илман ранги обро тасдиқ намуд. маълум гашт ки ранги об аз ҳолаташ вобаста аст, аммо об, ях ва ё буғ ки се ҳолати маҳлул яъне об ба шумор мераванд, ранге дошта наметавонанд. ин таҷриба тасдиқ намуд ки об шаффоф мебошад ва танҳо рангҳоеро инъикос мекунад ки онҳоро иҳота карданд. ҳамчунин дар таҷрибае ки соли 1883 олим белгии шпиринг гузаронид, маълум гашт ки об бештар рангҳои осмонӣ ва кабудро инъикос мекунад. аз ҳамин сабаб оби баҳру уқёнусҳо ба мисли осмон кабуду зебо вонамуд мешаванд, вале агар онҳоро ба зарфи хурде бигиранд, ин хусусияташонро гум мекунанд. офарин, бо ҷавоб додан ба ин савол шумо соҳиби 25 хол гардидед. бинандагони азиз, ёдовар мешавем ки иштирокчиёни имрӯзаи мо зайнабхон ва далер мебошанд ки айни замон онҳо соҳиби 25 холанд. яъне ин аз он дарак медиҳад ки онҳо иштирокчиёни хело ҳам фаъоланд. мо бошем мегузарем ба саволи 4-уми барномаи бо ҳам меёбем. зайнабхон ва далер, бо диққат бошед. саволи 4-уми барномаи мо чунин аст: кадом рустанӣ нисбатан бештар дар хушкӣ нашъунамо мекунад? а. чормағз, б. кактус, в. палма.
профессор, мо ба саволи шумо ҷавоб гардонида метавонем. Мо варианти Б-ро интихоб мекунем. Кактус. офарин, шумо муддати зиёд фикр накардед. Аз ин ҷо бармеояд ки шумо бояд доир ба рустаниҳо маълумоти зиёд дошта бошед. Бале. магар палма низ дар офтоби сӯзон нашъунамо карда наметавонад? Метавонад. палма низ нашъунамо мекунад ҳамин тавр, ҳа? Бале. чормағз чӣ? Не. шумо ба ман гуфта метавонед ки ин ҷавоби худро ба чанд хол баҳогузорӣ мекунед? мо ҷавоби худро ба 5 хол баҳогузорӣ менамоем. яъне ин барои он аст ки шумо тасодуфан интихоб кардед, ҳа? На, мо мехоҳем ки холҳои мо то 30 расад ва баъдан мо мо кӯшиш мекунем. ҳа, яъне шумо кӯшиш карда истодаед ки холҳои шумо ба як рақами муайян, яъне ба рақами муваффақиятҳо 30 баробар шавад, ҳамин тавр? Бале. шумо фикру ақидаи хеле хуб доред. шумо бо боварӣ ин ҷавобро ба ман пешниҳод мекунед? Бале. ин тавр бошад, бо диққат бошед. мегузарем ба ҷавоби дуруст. рустание ки нисбат ба дигар рустаниҳо бештар ба хушкӣ тобовар аст, ин кактус мебошад. кактусҳо рустаниҳои олами нав мебошанд, яъне ватани онҳо амрикои шимолӣ ва ҷанубӣ ба шумор мераванд. ин рустаниҳои аҷиб ба ҷуз амрико инчунин дар африқо, мадагаскар ва шри-ланка низ ба чашм мерасанд ки ба ақидаи олимон тухми онҳоро паррандаҳои кӯчӣ ба ин маконҳо паҳн кардааст. ин рустаниҳоро барои ороиш низ истифода мебаранд, зеро аз онҳо дар давоми сол гуле инкишоф меёбад ки хело зебост, вале гули мазкур муддати зиёд нашъунамо намекунад. сабаби парвариши чунин рустаниҳоро баъзе нафарони дигар ба хусусияти шифобахшиашон вобаста медонанд. худи калимаи кактус калимаи юнонӣ буда маънояш номаълум мебошад, яъне бо ин калима ашёҳо ва ё мавҷудотеро ном мебурданд ки дар бораи онҳо маълумот надоштанд. офарин, шумо боз соҳиби 5 хол гардидед. ҳамин тариқ холҳои шумо ба 30 баробар шуданд. ман шуморо табрик мекунам. бинандагони азиз, Далер ва Зайнабхон бо ба даст овардани 30 хол ба шарти дуюми барномаи бо ҳам ёбем роҳ ёфтанд. барномаи моро пайгирӣ намоед ва худ шоҳид мегардед ки ин ду навраси кунҷкоб чанд хол мегиранд. Зайнабхон ва Далер, шумо омодаед ки мо шарти дуюми барномаро оғоз кунем? Бале. агар шумо барномаҳои пештараи бо ҳам ёбемро тамошо карда бошед, пас бояд донед ки шарти дуюми барномаи мо ном гирифтааст дуруст ва ё нодуруст. ман дар ин шарт барои шумо як далел пешниҳод мекунам ва шумо бояд ба ман бигӯед ки ин далел дуруст аст ва ё нодуруст. далели аввали мо дар шарти дуюм чунин аст: буқаламонҳо метавонанд дар 5 сония ранги худро иваз намоянд. ин далел дуруст аст ва ё нодуруст? Бале. мо ба саволи шумо тайёр ҳастем. ман ақидаи шуморо гӯш мекунам. ин ҷавоб дуруст аст. ту низ ба чунин ақида омадӣ, Далер? Бале. шумо ин маълумотро аз куҷо дастрас намудед? инро мо дар барномаи мо ва ҷонварон тамошо карда будем ва мо ҷавоби дурустро интихоб мекунем. шумо бо боварӣ ба мо чунин ҷавобро пешниҳод мекунед? буқаламон асосан дар 5-6 сония рангашонро иваз карда метавонанд. ҷавоби пешниҳод кардаатонро ба чанд хол баҳогузорӣ мекунед? мо ҷавоби худро ба 10 хол баҳогузорӣ мемонем. бо диққат бошед, ҷавоби дурустро мехонам. дар ҷаҳон ҳамагӣ 600 намуди буқаламон мавҷуд аст ки аз ин шумора 69 намудашон танҳо дар ҳудуди ҷазираи Мадагаскар умр ба сар мебаранд. бештари буқаламонҳо рангашонро танҳо ба сафед, осмонӣ ва сабз табдил дода метавонанду тамом. аммо ҳастанд буқаламонҳое ки баданашон метавонад тамоми намуди рангро ба гуфтаи инъикос намояд. зимнан инъикос намудани ранг аз ҷониби бадани буқаламон далели ғалатест ки миёни мардум паҳн гаштааст. буқаламонҳо рангашонро вобаста ба муҳити атроф иваз намекунанд. ранг ивазнамоии онҳо аз равшанӣ, ҳиссиёт ва ҳолати саломатиашон вобаста аст. инчунин рӯбарӯ шудан бо ҷинси мухолиф ва ҳарос низ боиси дигаргун гаштани ранги бадани буқаламон мегардад. табдилёбӣ дар бадани буқаламонҳо зиёда аз 15 сонияро дар бар мегирад. дар ин муддат буқаламон метавонад ба кулли ранги худро дигар намояд.
ин хуб аст ки шумо доир ба буқаламун ва ранги вазнамоии он маълумот доред, аммо мутаассифона шумо дар ибрози фосилаи ранги вазнамоии буқаламунҳо каме иштибоҳ кардед. Аз ин сабаб дахоли шумо кам карда мешавад. бо диққат бошед. саволи дуюми шарти дуюми барномаи бо ҳама ёбемро пешниҳод мекунам. дар сайёраи замин оби шӯр нисбат ба оби ошомиданӣ зиёдтар аст. ин далел дуруст аст ва ё нодуруст? робот профессор, як маротиба дигар саволро такрор мекардед? бо хоҳиши шумо ман бори дигар саволро такрор мекунам. дар сайёраи замин оби шӯр нисбат ба оби ошомиданӣ зиёдтар аст. ин далел дуруст аст ва ё нодуруст? ин ҷавоб дуруст аст. шумо боз далелро дуруст мегӯед. ҳамин тавр ҳа? барои чӣ ба чунин ақида омадед? зеро ки вақте ки аз қатраи борон ба дарёҳо мерезад ва қатраи борон шӯр аст ва вақте ки ба дарёҳо мерезад ва дарё ҳам шӯр мешавад, барои ҳамин мо ҷавоби дурустро интихоб кардем. ту чӣ фикр мекунӣ далерҷон? манам ҳамин тавр фикр мекунам. яъне шумо ба ҷавоби пешниҳод намудаатон устувор меистед, ҳамин тавр? бале. ин ҷавоби худро ба чанд хол баҳогузорӣ мекунед? мо ҷавоби худро ба 3 хол баҳогузорӣ менамоем. 3 хол ин ками бад нест? на. яъне шумо аз ҷавобе ки пештар ба мо пешниҳод карда будед ба чунин хулоса омадед ки боварӣ доштан ба худ ин хуб аст, вале эҳтиёт неми ҳаёт гуфтанд, ҳамин тавр? бале. ин тавр бошад, бо диққат бошед. об яке аз унсурҳои муҳимтарини зиндагӣ ва сайёраи замин ба шумор меравад. то ба ҳол H2O яъне оби табииро дар дигар сайёраҳо надидаанд. илман тасдиқ шудааст ки сайёраи замин дорои захираи зиёди ин ганҷи табиист. ҳатто нисбат ба масоҳати хушкӣ, масоҳати об дар сайёраи замин зиёдтар аст. вале бояд қайд кард ки на ҳама обҳои сайёра ошомиданианд. тасдиқ шудааст ки 97% обҳои сайёраи замин шӯр ва танҳо 3%-ашон ошомиданӣ мебошанд. обҳои ошомиданӣ аслан дар дарёҳо, кӯлҳо, чашмаҳо мавҷуданд. захираи зиёди обҳои ошомиданӣ бошад, пиряхҳо ба шумор мераванд. обҳои уқёнус шӯр буда нӯшидани онҳо ба организми инсон хатар дорад. аммо дар баъзе давлатҳо обанборҳое сохтаанд ки тавассути онҳо оби уқёнусро тоза менамоянд ва онро ба оби ошомиданӣ табдил медиҳанд. офарин, шумо соҳиби 3 хол гардидед. ҳамин тариқ холҳои шумо ба 23 баробар шуданд. далели дигари мо дар шарти 12-солагиаш оҳанг эҷод менамуд. ин далел дуруст аст ва ё нодуруст? бале, дуруст аст. ту чӣ фикр мекунӣ, Зайнабхон? мо маълумот дорем бетховен оҳангсоз мебошад. яъне бетховен яке аз оҳангсозони машҳури ҷаҳон мебошад. бале. дар бораи дигар оҳангсозон шумо маълумот доред? бале. шумо ҷавоби худро ба чанд хол бовгузорӣ мекунед? бо 10 хол бовгузорӣ менамоем. яъне боз бо боварӣ, ҳамин тавр? бале. шумо наметарсед ки агар ҷавоби шумо нодуруст бошад, ман 10 холи шуморо кам мекунам? на. чуноне ки пештар қайд кардем, эҳтиёт неми ҳаёт. шумо эҳтиёт кардан намехоҳед? мехоҳем, вале мо варианти дурустро интихоб мекунем. яъне шумо боз ба ҳамон ақидаед ки ҷавоби худро ба 10 хол баҳогузорӣ мекунед, ҳамин тавр? бале. Людвиг ван Бетховен яке аз барҷастатарин оҳангсозони ҷаҳон ба шумор рафта 16 декабри соли 1770 дар шаҳри Бонн ба дунё омадааст. ин чеҳраи маҳбуб дар оилаи эҷодкорон таваллуд шудааст. аз ҳамин сабаб аз хурдӣ навохтани якчанд асбобро метавонист. орган, скрипка, флейта, ин асбобҳо аллакай аз даврони хурдӣ ба Бетховен шинос буданд. падараш низ барои эҷод намудани мусиқӣ ва омӯхтани асбобҳои мусиқӣ барояш кӯмак менамуд. аммо аввалин оҳангҳояшро Бетховен танҳо дар 8 солагиаш эҷод намудааст ва дар 12 солагиаш унвони оҳангсоз барояш сабт гардид.
яъне аз ин ҷо бармеояд ки ин далел нодуруст аст ва шумо ба мо ҷавоби нодурустро пешниҳод кардед. Ҳамин тавр холҳои шумо ба 13 баробар шуданд. далер ва Зайнабхон, шумо розӣ ҳастед ки мо барномаро идома диҳем? бале. пас бо диққат бошед. далели навбатиро дар шарти дуюм пешниҳод мекунам. сангпушти обӣ дар даруни об тухм мегузорад. ин далел дуруст аст ва ё нодуруст? мо ба саволи шумо ҷавоб гардонда метавонем. марҳамат, ман ақидаи шуморо гӯш мекунам. ин ҷавоб нодуруст аст. шумо ба ҷавоби пешниҳод кардаатон боварӣ доред? бале. онро ба чанд хол баҳогузорӣ мекунед? мо инро ба 5 хол баҳогузорӣ менамоем. ман мебинам ки далер норозӣ аст. ту ба кадом ақидаӣ? 10 ба хоб. ба ақидаи далер розӣ ҳастӣ, Зайнаб? бале. шумо ҷавоби худро ба 10 хол баҳогузорӣ мекунед, ҳамин тавр? бале. агар ҷавобатон нодуруст бошад, пас ман 10 холи шуморо кам мегардонам ва холҳоятон ба 3 баробар мешавад. шуморо 70 намешавад. бо диққат бошед, ҷавоби дурустро мехонам. сангпуштони обӣ яке аз аҷибтарин ҷонварони сайёраанд, зеро онҳо ҷонварони думакона ба шумор мераванд, яъне ҳам дар хушкӣ ва ҳам дар об зиндагӣ карда метавонанд. ин ҷонварони аҷиб бештари умрашонро дар об сипарӣ месозанд. онҳо дар уқёнусҳои Атлантика, Ором ва Ҳинд шино мекунанду шиноварони моҳир ба шумор мераванд. хусусияти аҷибашон сипари онҳо ба шумор меравад, ки барои муҳофизат аз душмани табиӣ пешбинӣ шудааст. аммо сангпуштони обӣ ба мисли сангпуштони муқаррарӣ, ки дар хушкӣ умр ба сар мебаранд, наметавонанд дум ва сарашонро зери сипар намоянд. бояд қайд кард, ки ин ҷонварон хело кам ба соҳил мебароянд. онҳо аслан танҳо ҳангоми тухмгузорӣ обро тарк мекунанд, яъне ин ҷонварон тухмҳои худро зери қумрезаҳои соҳили баҳр мегузоранд, на дар об. яъне шумо ба мо ҷавоби дурустро пешниҳод кардед. ҳамин тариқ шумо соҳиби 23 хол гардидед. офарин. далер ва Зайнабхон, шумо айни замон соҳиби 23 хол ҳастед ва бо 23 холи худ ба шарти сеюми барномаи мо роҳ ёфтед. агар шумо кӯшиш кунед, метавонед холҳои худро зиёдтар гардонед. шумо розӣ ҳастед ки мо барномаро идома диҳем? бале. ин тавр бошад, мегузарем ба шарти сеюми барномаи бо ҳам ёбем. саволи аввал дар шарти сеюми мо чунин аст. дар давоми 1 дақиқа калимаҳоеро пешниҳод намоед, ки аз ду реша иборат бошанд. бо як калимаи дурусти пешниҳод карда шумо соҳиби 2 хол мешавед. омода ҳастед? бале. ин тавр бошад, вақт шурӯъ гардид. ошхона, меҳмонхона, китобхона, сартарошхона, тоҷикобод, файзобод, донишҷӯ, ошпазон. шумо 8 калима ба мо пешниҳод намудед. модаркалон, сангтуда, ороста, не, нодуруст. ошпазон. аллакай гуфтем ошпаз. кишваршиносӣ. офарин, хубтар фикр кунед, ки вақтатон ба охир расида истодааст. айни замон шумо ба мо 11 калима пешниҳод кардед. себфурӯш, ҳамин тариқ вақти шумо ба итмом расид ва шумо дар давоми 1 дақиқа ба мо 12 калима пешниҳод кардед. чуноне ки қайд карда будем, барои ҳар як ҷавоби дуруст мо ба шумо 2 хол медиҳем. ҳамин тариқ дар саволи аввали шарти сеюми барнома шумо соҳиби 24 хол гардидед ва холҳои шумо ба 47 баробар шуданд. офарин.
зайнабхон ва далер, дар саволи охирин мо кунҷкобӣ ва бодиққатии шуморо месанҷем. Ба шумо ду расм нишон дода мешавад ва шумо бояд бо диққат ба ин расмҳо назар афканда фарқияти онро ба ман бигӯед. Розӣ ҳастед? бале. ба шумо 1 дақиқа вақт дода мешавад. Вақт шурӯъ шуд. дар инҷо сарпӯш дорад, дар инҷо не. Дар инҷо шам дорад, дар инҷо не. дар инҷо гул дорад, дар инҷо не. Дар инҷо бочка дорад, дар унҷо не. дар инҷо ороиш дорад, дар инҷо не. Унҷа парда дорад, инҷа не. ва дар онҷа дар бутаҳо 2 то 3 аст, дар инҷо не. Дар унҷо 1 гада аст, дар инҷо не. бале, дар онҷо гул нест, дар инҷо гул ҳаст аст. Дар дараш гул аст, дар инҷа нест. дар инҷо боз даста дорад, дар инҷо надорад. шумо 11 фарқ ёфтед? инҳо мева доранд ва инҳо надоранд. аллакай гуфтем мо меваҳоро. не мани мевоя гуфтам. вақти шумо ба охир расид, шумо аз расм 11 фарқ ёфтед, аммо дар расм 12 фарқ буд. нишондоди шумо хело ҳам хуб аст. бо ёфтани 11 фарқ миёни ду расм шумо соҳиби 11 хол гардидед. ҳамин тариқ холҳои шумо ба 58 баробар шуд. шумо бо ба даст овардани 58 хол барномаи моро ба анҷом расонидед. марҳамат, акнун ба ман бигӯед ки шумо аз холҳои худ розӣ ҳастед? бале, мо аз холҳои гирифтаи худ розӣ ҳастем. офарин. ту чӣ фикр мекунӣ далерҷон? мо ба инҷо омадем ки дониши худро санҷем. ташаккур ба телевизиони Баҳористон ки ба мо кӯдакон наврасон ин хел барномаҳоро ташкил мекунанд. ман ба ҳамсолони худ гуфтан мехоҳам ки ба ин барнома омада дониши худро санҷанд. офарин. мо низ ба шумо ташаккур мегӯем ки ба барномаи мо омадед ва бо дониши худ барномаи моро зеби дигар бахшидед. бинандагони азиз, ёдовар мешавем ки иштирокчиёни имрӯзаи мо далер мамадҷонов ва зайнабхон ҳамидиён мебошанд ки онҳо бо ба даст овардани 58 хол барномаи моро ҷамъбаст карданд. шумо низ метавонед дониши худро мукаммалтар карда омада дар барномаи мо иштирок кунед. дар ин ҷо барномаи навбатӣ бо ҳам ёбем анҷом меёбад. хайр, то боздид.